салом алейкум, дӯстони азизи ман. Бозам саҳари мо ба Фабелик сар мешавад. Нагзароне, ҳақорат накунед, а комментария нанависен, барое ки иҷа очин важная новость. Дӯстони азиз, касоне ки именно ҳамин каталоге ки ҳозир сар мешавад, регистратсия мекунанд, декча просто падарка мешавад. Шумода декчаи Фабелик и кастрюля с антипригарным покрытием, да? Ами дегай охо ами кастрюля? Ё ки дег бо дигай? Декча хулоса падарка фақат барои регистратсия. Шумода як декча падарка мешавад духтарро. Бидроем просто регистратсия кунен, соҳиби анами декча шавед. Не ки и ҳар кас намешавад. Бояд именно шумо дар группаи Зайнаб регистратсия кунед, ҳам соҳиби декча мешавед, ҳам дар мобайни одамое ки регистратсия мешаванд ҳамин каталог дар группаи Зайнаб платья мондагиай, сатр мондагиай конкурсо шуда. Мисол чанд каса интихоб мекуна, рандомна соҳиби куртаҳои хушрӯ мешавад ай Зайнаб ва сатрои беҳад хушрӯ, ҳама чизи хушрӯ. хулоса барои ин чӣ кор кардан дар корай? Фақат рақаморо дар рӯи экран мемонам. Медрои Зайнаб да менависе, группашда шумора хуш мекунанд, регистратсия мекунанд, харид кунед. Як бор махкутон нашид, накунен харид. Шумо метавонед просто зубная паста, любой чи мелочь пелочь харе, соҳиби анами декча шавед. Ма декчара бо шумода нишон метим. Тамошобино бо декчаҳои оддӣ нестанд. Декчаҳои истеҳсоли олмонанд, германски, беҳад сифати хуб доранд. Просто барои як регистратсия декча падарка и ҳар вақт намешавад. Пеш аз соли навай барои ми Фабелик ҳамахе фикр карда ки декча падарка кунам. Инамада декчара ҳамахе роӣ кардам. Просто Зайнаб гуфт ки просто ма шумо декчара падарка роӣ мекунам. Ма мебарам Тоҷикистон. Ина нигоҳ кунем. Сифаташ олияй. Ҳаматон карочи и маҳқул мешавад. Анами намуд декчаҳо савзак, зардак ва барои соҳиби анами намуд декчаҳо шудан духтаро просто бидроен инами номеро да бинависен, бо конкретно мефаҳме ки чӣ кор кардан дар кор. И туҳфае, и дега шумо намехаред, туҳфа мешава. Ҳар касе ки дар ҳамин каталог регистратсия мекуна, дег туҳфа мешава ва усуш дар ихтиёри шумо. Мехоҳед кор кунед, намехоҳед кор накунед. Ира мо наметавонем шуморо маҷбур кунем ки не кор кунед ки шумо декча гирифтед. Так что фурсат ай даст наметиҳем духтаро. Барои соҳиби дегои Фабелик шидан ҳатман Зайнабда худи ҳозир бинависен. Ба шумо медонед ки беғарз ай соҳиби дег шидан дар группаи Зайнаб агар шумо бинависед ва маслиҳати кору бортона бикунен, шумо мумкин ки соҳиби сатрои хушрӯ, куртаҳои хушрӯ бишавед. ира ҳеҷ вақт фаромӯш накунед. Беҳад бисёр розыгришҳо мегузаронад барои бизнесаш ривоҷ ёфтан. Ба ҳамин хотир рақамҳо дар рӯи экран ва шумо соҳиби анами намуд декчаҳо мешавед. Короче, и давоми ҳамун видеои 14 декабра рӯзи янгам будай. Мавлудам расид. Шав табрик кардем. Ана ба Диани Раҳмонвалӣ омад. Мара дид. Корора тах кардем. Ана амонатҳоро додем. Вай рафт ба ин видео чи бояд мегирифтем. Ин видео набуда да универмаг да ҳамун нахаду прогулка карда да ҳамун универмаг монтаж кардем. Видеоро пардохтем. Ва иҷа дальше ма рафтам ки красный площадь биё. Ҳаминҷа встретимся. Бақад соҳиби хонаш мерем. Ана ма кофта иҷоро омадам. Ҳамун картара кор мекунам ку метро дастам, картара задам омадам. Ана ки ма дар ин видео дар корай ёк цундрум алигархобари каттаги када карад омадам. Цундрум омадам. Мам ха неловко чувствовать кардам. Папаи точки қати. Ана намолим бастаги ба пушт карда хонаи хабонда. Баъд ҳеҷам нахардем, просто тамошо омадем. Аказ мо меброем. На сказочный Москва. Знаете, хорошо. Кино, знаете? Круто. Пешком.
тамошобино вай дафъа ман Кремл омадам медони чӣ буд ҷада чӣ буд цунг ҷуда як пиёвги то омадан боём афтум цун метро хом ки анамуз данёдай цун вай дафъа ман Кремл омадам репетитсияи чизе буд ҳамаи ҷолис будан ёлкай главный ана вай боша ё где-то там оҷода боша ба фикри шумо Новой Родины. Еще один маршал Победы. Рокоссовский был на черном коне. Правда, ему говорили, не берите эту лошадь, она безумная. Он приехал на конезавод и стал выбирать, да, на чем бы ему вот, на параде. Он говорит, да что вы, я бедуин, я с детства на лошади фактически живу, там, ем и сплю. Ну, смотрите, ну, после парада Рокоссовский прав сказал, что лучше бы в двух сражениях участвовать, передовых, чем вот этой лошадью управлять. Давайте мы с вами хронику посмотрим, там, мы увидим, какая это была лошадка, да. короче ҷадаята гид нақл кардесам маштро омадам хидмат қурс кардам тавпада гуфтам фаҳмомида бурами кон чизе буд короче аспаи ҷой выбор кардем чунчи иҷа музей буда исторический музей зер буд гуфтинем со улицаи чия камҷа манежная абача ма духтаро аусу фил кардам и главный айки не у главный будай диде маҳо мираҳай ҳашт тараф со всех ракурсов гуфти русо съёмка дорем не будай главный арча ҷон арча барои ки и звезда дора хай бо буда пушти бо ягон ти дигар набоша ма намедонам соатш ки ҷудая соат дошт ба назарам ё вай лондон буд анамусума рафтанем московские сезоны я хело мегӯям и ту тоқа мери чвахдат ки одаморо ман намефурам бекор кунам як биимаш ман ин қадар раҳ километр омадам бекор бишинам дар хона лучше ман намебинам худам дунёро мебинам и чӣ боша иҷа гостиница будай хел мекунем ки амҷода чумоай барои вая боромада будам хатара зангу бесавод худое подписчикома нафаҳмидем иҷа ҷои арчафурӯшия чӣ московские сезоны ҳамус мерем метарсем намҷода ки меғалтам ҳол бигем меғалти чӣ дамиёи ма уже медонам шумо чӣ мегӯед қасом ма уже характери шуморо омӯхтагиам ма тайёрам да ответҳои шумо як кас нависта ҳамин занак шуна дора қил мекарда ман 20 сол чишу дорам 20 сол корбои хона буда калон куням хеле ва наконец-то чима ба анҷом отам наконец-то инак вақти машида вақти раҳномалишда ки будакҳои калонда гудакора мемонем худмонопай коромон диломон пур мерава настало наше время ҷои метро аход мечиряд ма имҷа буромадам боз рафтам хай подписчикома цума бзанда кҷа чӣ боша дума боша да шавид хушрӯ буда иҷа хелеброи шаҳри азизам ами майдакида ҳамсаёро расонидан ва мегуфтанд тупая голова нагам какое не даёт ами мабуда ҳамун сида буда ҳамун гум ана сум дури бад буда ина 150 метр гум 350 метр ана ки ман ана қара рафтам брат на гум мирам ак тарафи гум ва цум ҳартафти сайрос бара раҳ алишнак ки гум мешаи худой ман
Зелена вторая лора бинени. Ама дунёй ҷадабда. Мо қачмо гаштем метро ба метро гум шида. Кӯдакото нагирен. Як рӯз биёем. Ки соли нав мегузара. Акчмо да хай то 13 соли нав ёдамоям ҷара. Яхай. Я причеткам дадаст май. Давҷа чек пул мулай. Кисанак шуда. ранги вайнах тамом хали боша ярмарка боша ва фикрам кемтаре не қадимга кутун наёи шавки ях мекне желатинам бекудак подписчикои охири магазина бинеда куҷа аввалаш да уҷа охир чимчанд километр ёлка да ҳама сари қадам аст аксио ёлка ҳар як ёлка магазини худша чикало вообще зуд ман гум як бор омадагиме чихардагӣ нестам и дафъа ман бояд ягум чихарам дасти холӣ нарам аиҷа қадар не ки ман аҳамият додум ҳамиҷадам магазинои қимата одам нест якум магазин Луи Виттон буд ягон одам набуд так что ина магазини Прада нигоҳ кунед адуш одамизод мебинед не ягон одамизод нест Прада дабо чӣ намекунам магазинои қиматиам ҳамҷа беодаманд одами метас бурема интересно ки чӣ қадар омадам о иҷора ё каша бине не зуд иқа ёлка калон и кришаша чӣ